Ассалому алайкум ба тамоми бародар ва апаҳо. Компанияи Кеспия ва компанияи Agri HR кушода шудагӣ аст, аммо танҳо барои шаҳрвандони Қазоқистон. Агар дигар шумо шаҳрванди Тоҷикистон бошед ё ки шаҳрванди Русияро доштагӣ бошед ё ки дигар шаҳрвандиро пур карда наметавонед, ба ҳамин хотир ба забони тоҷикӣ мегӯм. Апа ва акаҳое ки дар группаҳо ма дидестам, аҳамият додистам, чандин группаҳо да менависем ки компанияи Agri HR кушода шудагӣ дароин пур кунед. танҳо барои шаҳрвандони Қазоқистон кушода шудагӣ аст, барои шаҳрвандони Тоҷикистон на. ва бародар апое ки агар шумо шиносотон бошад, апо акое ҳастанд ки дар Қазоқистон кор мекунанд, фаъолият мекунанд, зиндагӣ мекунанд, агар семени пара бошад ё ин ки апаҳо ки бошанд, метавонанд дар компания Кеспия пур кунанд, анкетаҳошона дар группаҳо дароин, группа Ориф влог телеграм дароин, ҳамҷа мо тарзи пур карданаш омодагием. бо бисёри бародар акое ҳастанд ки аз бораи Аллоҳ бепул ёрдамтон мекунанд ва бигирен пур кунен, иншоалло ки биёен дар ҳамин сезони 2024 кор ва фаъолият кунен дар Великобритания. аммо шаҳрвандони Тоҷикистон, апаҷоно ва акаҷонои ма, шумо пур карда наметавонем, беҳуда даромада пур накунен. ҳамуҷа нависагия дар компания Кеспия дар ҳамуҷа вақти анкета пешаи анкетаро пур кардан ки агар шумо дигар шаҳрвандиро дошта бошем, ба тарзи автоматикӣ шуморо заблокируд мекунанд, ё ки мақсад баста мекунанд, ё ки отказ мекунанд. илтимос мекунам ӯ шансое ки барои ояндатон ҳастае ҳаморо насӯзонен, сабр кунен, худо хоҳад иншоалло компания кушода шавад, боз барои шумо тавсия метем. ба ҳар ҳол боз ба ёдтон бошад, агар 15 ноябр гуфта будем компания кушода мешавад, як ҳафта пеш тақрибан гуфта будем, бисёри хеле мардуми миқдори мардуми Тоҷикистон ё ки шаҳрвандии Тоҷикистон доштагӣ пур карданд. аз ҳамин 15 ноябр то ҳозира аллакай бисёриашон дар визавой центр уже аллакай интервюшонам гузаштанд, яъне ки собеседованияшона ва ҳам косномеравошон карданд, дар визавой центр падават карданд, визаҳошона гирифтанд ва бисёриҳошонам аллакай дар визавой центр, яъне ки пешниҳод кардаги ҳастанд бояд визаҳошона бигиранд ва бисёриҳои дигаршон баъди ҳамин нови год, яъне ки баъди ҳамин соли нав, иншоалло ки боз қабулшон мекунанд, яъне ки косноме равон мекунанд барои визара гирифтан. ба ҳамин хотир подписатсиятон дар кор нест. гуфти апо дуромада гапҳои зур нависан дар кор нест. танҳо барои худтон мехоҳам ки просто забони англисиро камтар хубтара нақстар ёд бигирен ва ҳуҷҷатҳои лозиматона дар коритона тайёр кунен. ҳамин ягон компания ки кушода шид, ҳарчи зудтар мисол кадом ҳуҷҷатҳош лозим мешавад мо пешниҳод кунем тона, ё ин ки кадом компанияҳо гирифтеса пешниҳод кунем, ба тарзи дуруст пур кунен. бисёри бародар ва апаҷонои ман мегӯяд ки чӣ ба ма як сол пеш пур кардам, мара занг намезананд, аммо як бародар рӯзи 15 ноябр дар Кеспия пур карда вайро қабул карданд. ба он хотире ки дар уҷа бародар ва апаҷонои ман фейсбука мепурсад, инстаграма мепурсад ва мисол мессенҷерша мепурсад ва баъдан дар уҷа диплом мепурсад, тарзи забондонӣ мепурсад, права мепурсад. представед кунед шумо чанд қай ки ҳамёро бисёртар доштагӣ бошед, шуморо зудтар хабардор мекунанд ё ки зудтар барои кор меорандтон. бисёри акаҳои ма ба ғайраи тоҷикӣ ё ки бисёри апаҷонои ма ба ғайраи тоҷикӣ дигар ягон забон намедонен, ё ки мегӣ ман забони русиро медонам, дар иҷа забони русӣ ҳеҷ када дар кор нест, ту бояд англисиро бидонӣ. ва баъдан права мепурса, ягон омоди права надорен, ё ин ки диплом мепурса, мегӣ ман ягон ҷо хондагӣ нестам, опити работатон, яъне ки стажи коритона мепурсанд, мегӯ ки ман дар фалон ҷо кор кардагиам, намешавӣ хеле. шумо бояд ҳатмӣ ба факту ба далел бояд гап занем ки мисол бале дуруст ман 5 сол дар ҳамин хеле селска хозяйство, яъне ки кори бори деҳқонӣ ина ҳамиҷода кор кардагӣ будам, ё ин ки дар Россия будам, дар Қазоқистон будам, дар Турсия будам, магазини овоши фрукти буд ё ки ягон соҳаи заминдорӣ буд, ман кор кардагӣ будам. мисол ина сертификати ман, ина трудовой договори ман, ё ин ки ман фалон аграрӣ бошад, ё ки мисол намедонам ҳар чизе ки бошад, мисол шумо буд кардагӣ бошед, дипломотон ки бошад, мақсад пешниҳод кунед, шуморо аз рӯи анкетатон мешиносанд. анкетаи шумо чӣ қадар ки нағз тайёр кардагӣ бошад, ҳамон қадар возможности гузаштани шумо зиёд мешавад. вай одаме ки аз шумо менеҷере ки аз шумо собеседование мегзарад, шуморо намешиносад, дар як рӯз қариб 10 та 15 каса собеседование мегзарона ва ҷаври кору борш бисёр будан шуморо уже намешиносад. анкетата мебинад, значит о фалони фалони шаҳрванди Тоҷикистон права доштай, погрузчик ҳай карда метонистай, трактор ҳай карда метонистай,
диплом дорад, забонҳоро медонад. Конечно, хеле одамо дар корӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир дар ина 15 ноябр пур кардан, аллакай визошона ина гирифтанд. Даже як моҳ нашидай. Уже аллакай виза гирифтестиянд. Ба ҳамин хотир хуб тайёр кунен, ҳуҷҷатотона нағз пур кунен, илтимос аввалаш ки хитон пур кунен анкетотона. Пур карда наметонен я бародар ё ки апай ки бошад ки англисиш хубтар нағзтар бошад ё ки забони русиш хубтар нағзтар бошад. Биёренша қадитон бишнунен анкетаро хуб пур куна. Чанд ки анкетатон хуб аст, ҳамон қадар возможности гузаштани шумо зиёдтар мешавад. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Дуо мекунам ки ҳаматон бигзарен, биёин соҳу саломат бирасен ва хуб ва нағз кор кунен, қонунӣ кор кунен, қонунӣ бубурен, то пага фарду барои хитон проблема нашавад. Дар паноҳи Худо ягон гап хабарои ки нав кишид, бо барои шумо пешниҳод мекунем ё ки хабаррасон мекунем.